бинарни опсион дар якум дидагитон хеле оддӣ метавад, лекин ин хел не. дар унҷо дута кнопкаву якта график аст ва ин хеле оддӣ нест ки якум бор стратегияи худро сохтан дар кор. Барои чи стратегияи худро сохтан дар кор? Ки барои он ки шумо ҳамон чотка план кати меред ва аз плани худ намебироед. Барои ҳамон стратегияи худро сохтан дар кор. Стратегия ин чи аст? Стратегия ин методе аст ки шумо дар як вақт медаред ё ки дар як вақт таркават мекунед ва дар бо ягон индикатори дӯстдоштаатон таркават мекунед ва ягон урин ё ки ягон чиз кати таркават мекунед. Ин номида мешавад стратегия. Мисол дар як вақт даромадан, мисол соати 8 бегаҳ даромада таркават кардан ё 2-3 соат таркават кардан, ин ҳам стратегия ба метавад. дуюмаш практика кардан дар реални шод, яъне ки пули ҳақиқӣ таркават кардан ва демашода вообще аз ёд баровардан накун, ки барои он ки демашод ягон фоидаe надорад, чунки шумо бо демашод медароид таркават мекунед, он фақат барои шумо зиён меорад. Барои он ки шумо ранги бозӣ кор мекунед ва парво надоред ки шумо плюс рафтусед ё минус рафтусед ва $1000 дар як минут типа кор карда метавонед, лекин ин реални нест. Барои реални кор кардан шумо пули ҳақиқӣ кити кор кунед ки вай дар оянда опытатон бисёр шавад ва дар оянда шумо дигар ҳамон хаторо такрор накунед. сеюмус чӣ хел бисёртар практика кардан дар ин бинарни опсион. Дар бинарни опсион ҳар рӯз практика кардан дар кор ҳатъя ним соат бештар аст 1 соат ё 2 соат ҳар рӯз практика кардан дар кор дорад. Чорумаш эмоционални трейдинг, яъне ки бо эмоция таркават кардан. Ин асосан бисёр трейдерҳои нав бо эмоция таркават мекунад, яъне ки дар эмоция таркават мекунад барои он ки вай мехоҳад ки бисёртар тезтар ҳамон пула кор кунад, лекин дар график барои чӣ валютаҳо тез мефурӯянд, тез арзон мешаванд, тез қимат мешаванд? Барои он ки пушти ҳамон график ба одамое ки как мону шумо истодагиянд ва ҳоям барои ҳамон тез мефурӯяд ва тез арзон мешавад. панҷумаш бошад агар яъне ки ранги қумор бозӣ кардан, яъне ки ранги қумор бозӣ кардан ва бо ҳисоб таркават кардан. Яъне ки трейдерҳо ду номад мешаванд дар бинарни опсион: спокойни ва бо расчёт таркават мекардагиҳо ва эмоционални ва тез кор мекардагиҳо, яъне тез ставка мемондагиҳо, тез таркават мекардагиҳо. Спокойни трейдерҳо ҳеҷ ҷо саросима намешаванд, яъне ки бо план кор мекунанд, пули аниқ мемонанд ки ҳамин рӯза чӣ қадар кор кунанд, ҳамин рӯза чӣ қадар ставка монанд. ин спокойни трейдерҳои эмоционални бошанд агар фақат барои ранги лотерея ставка мемонанд, ранги лотерея кор мекунанд. ин эмоционални трейдерҳо мебошанд ва эмоционални трейдерҳо охири оқибат пули худро дар бинарни опсион бо метиҳанд, яъне депозити худро бо метиҳанд. ва шашум бошад, зависит мекунад аз размери депозит, яъне ки чӣ қадар пул гузоштагӣ ҳастед шумо. якум бор барои ҳама новичко маслиҳат дода мешавад ки якум бор пули камтар мондан дар кор, ки барои он ки якум бор одат кунад ва ҳар бор депозити худро бисёртар кардан гирад. ва барои он ки якбора
он омӯхта мешавад ки бисёр ставка монданда баъд депозити худро бисёр қадам мегирад, ки одат мегирад. ҳафтумаш бошад money management мегӯянд, яъне ки ставкаи худро бояд риоя кунад ки дар депозити худ, мисол депозит 100% бошад, шумо бояд 5% онро истифода баред барои як сделка, максимали 5%, метавонед ки 2-3% истифода баред, не ки аз 5% гузаштанаш дар кор нест. Мисол шумо $100 дошта бошид, $5 дар як сделка истифода бурда метавонед, аз вай ягон копейк зиёд не. ман мехостам ҳамин маълумотро ба шумо расонам. раҳмат ки то охираш тамошо кардед ва подписатсия кунед дар ин канал, лайкро зер кунед, колокольчикро зер кунед, комментарий данависед чӣ фикр доред дар бораи бинарни афзун ва хайр то боздид дар дигар видео.